این ویدیورولوگ از قسم‌های عبارت است. این قسم یکمش. Бес. Айги ты? Айку беш. Айги Джош. Ай центр. Давай. нишон метиҳем бо далши дига видеош оянда дада мешава. хоб мерем барои ин яке аз программаҳои Google интихоб мекунем. фарқ надорад вай Google хичай браузери Chroming YouTube карта Play Market фарқ надорад кадомеш ки боша вибрат мекунем. хай мисол мегирем YouTube. ва чӣ хеле ки дар боло мебинен иконкаи профил ман ҳамида пахш мекунем. дар инҷа вайти наисаге пахш мекунем вайти ва дар инҷа добавид аккаунт ё ки плюста пахш мекунем. дар инҷа мо бояд регистрация кунем. барои ин пахш мекунем или создайте новый аккаунт. менависем ному насаб. пахш мекунем дале. дар инҷа рӯзи таваллуд, моҳи таваллуд ва соли таваллуда менависем. дар инҷа пол мужской, агар духтар бошин женской пахш мекунем дале. ва дар инҷа бояд логин придумат кунем барои хидмона. мисол мегирем ҳозир ман ягон тест 1996 баъд sabachka@gmail.com охираш мешава. касоне намефаҳмидан почтаи электроник чиае. ман ҳами адрес вақте ки логин мемонем давомушта sabachka@gmail.com анами адреси почтаи электрониктон мешава. як хело чӣ гап регистрация мекунам мега почтаи электроник чиае намефаҳманд, эмайл чиае намефаҳманд. ман ҳами оли бо мегумтон мефаҳмонам. хоб баъд пахш мекунем дале. аллакай ином зайнид бидай. хоб боз ягон чизга хуш мекунем. боз пахш мекунем дале. инашам зайнид бидай. хоб боз менависем давомашда тест. пахш мекунем дале. ва дар инҷа парол придумат мекунем. ягон пароли душвор придумат кунем то ки надёжни бошад. чӣ хеле ки дар инҷа худаш менависа. хоб то ки взлом карда натона ягон кас ва осонӣ паролтона гирифта натона. яъне хоб вақте ки дали пахш кардем дар инҷа агар дар Тоҷикистон бошен аввал странара вибр мекунем. агар Россияда бошен хай ру интихоб мекунем. Тоҷикистон TJ интихоб мекунем. баъд рақамҳои Россиятона менависем. хоб 7 қати менависем ба фикрам. хоб рақамҳои телефона менависем. баъд пахш мекунем дале. хоб подтвердид пахш мекунем. дар рақамҳои телефонмон код меяд. кода дар инҷа бояд дохил кунем. мо код омад. кода дохил мекунем. код аллакай худаш автоматики дохил карда шуд. хоб мо инҷа поён меем. принимаю пахш мекунем. хоб боз хай чӣ хеле ки мебинен электронная почта боз чӣ хеле ки худаш нишон доистай ба ёд бигирем почта чиай. инами электронная почта логине ки монден охирашта sabachka@gmail.com ҳамин почта электронитон мешава. боз ман почта электрони баъд сообщение омагӣ дар почтара чӣ хеле ки ҷуддан мумкина мефаҳмонам. хоб боз пахш мекунем дале.
خب اینجا در یگم چرا نمیرسیم و پخش میکنیم. دله و خیلی که میبینین ما در یوتیوب رجیستراسیون کردیم. همین لوگین پرولی که شما حاضر رجیستراسیون کردین با همین ویس پروگرام های گوگل میتونین استفاده کنین. خب بازی ما شما نشون میتیم.